Сураи Ихлос дар Маккаи Мукаррама нозил шудааст ва аз 4 оят иборат аст. Бисмиллаҳир-раҳманир-раҳим. Қул ҳуваллоҳу аҳад. Ба номи Аллоҳи бахшандаи меҳрубон. Бигӯ эй расул, ӯст Аллоҳи якто дар улуҳият, рубубият ва асмо ва сифот ва касе ӯро шарик шуда наметавонад. Аллоҳу самад. Аллоҳе ки бениёз, сарвар, воло ва бароварандаи умедҳо аст, лам ялид ва лам юлад. на зоида аст ва на зоида шуда аст. ва лам якун лаҳу куфуан аҳад. на ҳеҷ кас ҳамтои ӯст дар халқ ва афъол ва номҳо ва сифатҳояш.